Инҷо Хундай Серве, солаш 2007, объем мотор 24, 4 ВД будай. И сезонш будай. Нами скоро зимистон меша. Кор мекуна ҳамаш, а? Ҳама ҷош кор мекунад. Диска, балонаи нав доштай, бародаро. Запаскашан нав будай. Бародаро. Дарои қафо электропакет, марҳамат, салон, кожаный салон. Кожаный салон. Лифт сиденье дорам. Акаҷон, хулас, чорда электропакет, блокировка даро, лифт сидельник, коробка автомат, климат-контроль, мультируль, охлаждение, ҳама чиз кор мекарда. Як капот чай кака? Ай ҷавишка. Камта ҷош неудобно, баландияк, мақсад меҷимба бо чӣ накунед. Марҳамат, на моторш. Чашкиёш. Аккумуляторш нава, ака? Аккумулятори нав дошта. Ира чанд сум мегӯ, ака? 125 бо муомила. 125 бо муомила дошта. Номро чанд, ака? 003 003 66 66 50 80. 50 80. Номро акара зер навор мемонем, дар ҳамин номро ватсапам дошта. Ҷои солонаш тамом шудагӣ. Инҷо Марзиё, солаш 2008, объем мотор 24, мошин вагона. Диска, балонои нав, ҳар чор диска балонош навай. Краскаш сафед, краскаи заводской, яи сарапина. Ҳафт одама дар, бардаро. Капот чай кутумо. Дарои қафо электропакет, марҳамат, салон, на кофета мемонӣ, дальняк меирай. Чорда электропакет, блокировка даро, регулировка боковой, коробка автомат, климат-контроль, монитор. Моторш. Ира чанд гуфтӣ? 88. Номро чанда? 917 37 17. Номро акара зер навор мемонем. Варианти алиш дора? Варианти алиш надора. Муомилаи хуб дошта. Номро акара зер навор мемонем, бародар, метавонед шумо занг занед. WhatsApp доред ҳамин номро? Дар ин номрош хай WhatsApp надорад. Астра Ҷи Караван, солаш 2000, объем мотор 1.6, простой. Ҳуҷҷати солона дорад? Ҳуҷҷати солонаам дошта. Мошин транзит, а? Мошин транзит. Балонаи нав, калпак. Краскашам созай. Ягон ҷо ягон детал краска дорад. Барои қафо ручной, марҳамат, салон. Дай паш электропакет, регулировка боковой, коробка механик. Капот чой кабо? Бардораш. Марҳамат, чашкиёш. Мошин нав зада, ина соҳибиш дар пешим қатим гавса фарту. Ира чанд гуфти, ака? 57 000. Варианти алиш дора? Номро чанда? 0094 0070 72 79 258. Номро ака зери навор мемонем, бародаро, метавонед занг занед. Дӯстони азиз, и хеле шоҳҷоизаҳо қатӣ, иқа чиптаи кам қатӣ дига бозӣ нестай. Шанси хита айдаст нате. Ба 350 рубли русӣ ё ин ки 45 сомони тоҷикӣ шанс дорӣ, ки дар ҳамин бозӣ иштирок кунӣ ва насиби тақдири хита бисанҷӣ. Гуфта намешавад, мумкин дар насиби тақдират меояд Lexus RX 400 ё ки ина Мерседеси Е-класси дар кузови 211, Toyota Camry D 2011, Hyundai Grandeur 2000. 12 сол Lexus GS. Ҳамаи мошино шоҳҷоизаам. Беғарз ин мошино бо суми як мошини зури дигада конвертҳои пулӣ мондагем. Рақамҳои WhatsApp Сбербанкмон дар болои ҳамин навор аст. 921 43 534 Сбербанк дора ба номи Меҳроб Раҳмоналиевич. Як дона чипта 350 суми урусӣ 45 сомони тоҷикӣ мешавад. Дӯстони азиз, 1000 суми урусида 3 та чипта ҳам мия. Касе 10 чипта мегирад, як чиптаи дига падарка. Количествои чиптаҳомон ӯ қадар бисёр нест. Дар WhatsApp салом бинависед, ҳамҷа мақсад маълумоти ҳамин бозӣ ҳамаш меравад ки чанд та чипта дорад. Ҷон сечка объём нест, солаш 98, мотор объём 1.8, газ бензин. Диска балони 80%, дискои рамашка. Краскашам без царапина мошин. Транзит тайёра, ҳуҷҷати солона надорад. На багажеш. Инҷо аккумуляторшани соз дар пӯшидагӣ нест. Дар қафо электропакет, мебел, марҳамат салон, чехолои нав. Дар пешам мебел, 14 электропакет, блокировка даро, климаконтрол. Эй, капот чай ки бра. Ай ҷой кад, май ҷой ки ту. Расход хеле ака. Марҳамат мотор. Фартукаш. Ила чанд сум гуфтесан ака? 70 бо савдо мешава. Номро чанд ака? 885 36 85 85. Номро акара зер навор мемонам, бардошт мекунем, занг занед. Ҷон Opel Meriva солаш 2008, объём мотор 1.6 16. Ҳуҷҷати солона дорад? Растамошка холи карда, ҳуҷҷати солона надорад. 4 диска балони нав дошта. Ин бо дига Opel-о фарқ мекунад аз Зефира. Дарои қафо ручной, марҳамат салон. Мошин заводита, Дари пеш электропакет, коробка автомат, климаконтрол, мултирол. Мошин бародаро заводита, намефаҳмиш кор кунса. Я мотор шай кард. Задагӣ надора? Мошин вагона. Пуш шака. Ира чанд гуфтӣ? 67 бо савдо мешавад. Номерои телефон чанд ай? 4000 11 260. Номерои акара зер навор мемонем, бародаро шумо метавонед занг занед. Инҷо Opel Ashka солаш 2011, объём мотор 1.6 Тримпорт. Мошин вагон ай. Ҳуҷҷат кардаги ака? Ҳуҷҷатша мекарда медурай. Дискабалони нав дошта. Дарои қафо ручной, марҳамат салон. Дари пеш электропакет, коробка механик, климаконтрол, мултирол. Ака ғани капот тамирой ки. Ҳай ҷой. Автоматик нав, фартук. Юсуф ира чанд гуфтӣ? 75. Нам номро Рамоном Юсуф? 003 11 23 45 номро акара зери навор мемонем. Метавонем бародаро занг занед. Ҷон Астра седан солаш 2001 мотор 1.6 инжектор. Ҳуҷҷат ҳам дошта, тонировкашани чанд моҳ ҳастай. Дискабалонои нав, дискои заводской селекшн. Краскаш ҳам нав будай. Ина стопи ақибаш. Марҳамат, салон, салон сия буда, ич холоша. Дарои қафош ручной буда. Ду дар электропакет, регировка боковой, коробка механик. Як капо чой кака, ше. На мотораш консанерш кор мекуна ака? Консанерш ака мега кор мекуна ях. На чашкиёш. Инаиш. На фартукш бародаро, пушиш акаҷон. Капоча. Ира чанд гуфти ака? 60,000 мега акам бо муомила мекунем. Номро чанд акаҷон? Номрои ака 933 35 03 39. Номрои акара зери навор мемонем. Мақсад занг занем, конкретни муомила дорад.